мақомоти милитсия ва прокуратураи ноҳияи спитамен тақаллубкории хизматчии давлатӣ сармутахассиси бахши меъмории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи спитамен ҳазратқулов дилшод муҳаммаҷоновичро ошкор сохт ки дар якҷоягӣ бо раиси деҳаи файзободи ҷамоати деҳоти куруши ноҳияи мазкур Холмуродов Фахриёр Баҳриддинович замин моликияти давлатиро ҳамчун сарчашмаи ҷамъоварии маблағ истифода бурда бо ваъдаи соҳиби қитъаи назди ҳавлигӣ гардонидан ба боварии 10 нафар сокини деҳаи Файзобод даромада маблағи пулии онҳоро гирифта фиреб доданд. 100% гарантия дады. Qancha yer beraman dedi? 8 sotiq yer beraman dedi. Qancha pulga? бо кафолати 100% ваъда дод ки ман соҳиби 8 сотиқ замин мешавам. заминро якҷо дида интихоб намудем ва бо нархи ҳар як сотиқаш 10 000 сомонӣ ба мувофиқа расидем. Ko'rsatdi. Yerni ko'rsatdi. Men tomorqaga ehtiyojim borligi uchun shu donkon аз сабаби ба замини назди ҳавлигӣ эҳтиёҷ доштан ба раиси деҳа Фахриёр муроҷиат намудам. 35 000 сомонӣ пул додам. заминро нишон дода моҳи май ҳуҷҷаташро мегиред гуфт, аммо то ҳанӯз саргардонам. hujjatini olasiz degandi. Mana shu vaqtgacha ololmadik. ҳаракатҳои ҷиноятӣ аз оғози соли ҷорӣ ибтидо гирифта ҳаммаслакон ба ҳар як шахси эҳтиёҷманди муроҷиаткунанда 8 сотиқ замин ваъда дода 80 000 сомонӣ нарх мегузоштанд ва 50% нархи мувофиқашударо ҳамчун пешпардохт мегирифтанд. Ман Дилшодga gapga kirib, shu yer to'g'rilab beramiz dedi. Shunga qarab 7 nafar kishini ба гапи Дилшод даромада сокинони деҳаи Файзободро ба заминхарид ҷалб намудам. Дилшод ки дар бахши меъмории ҳукумат кор мекард, маро бовар кунонид ки замин ҳаст, агар одам пайдо кунӣ мефурӯшему даромад ба даст меорем. yer bor, odam toping nima qilamiz deganiga men topib nima qildim. раиси маҳалла Фахриёр Холмуродов сокинони деҳаи Файзободро ҳамчун миёнарав бовар мекунонидааст ки Дилшод Ҳазратқулов бо истифода аз мавқеи мансабӣ барои соҳиби замин гардонидани онҳо мусоидат карда метавонад. ҳамин шеваи тақаллубкорӣ эътимоди ҷабрдидаҳоро ба вуҷуд овардааст ки дар натиҷа онҳо зарари молумулкӣ диданд. ҷудо намудани қитъаи замини назди ҳавлигӣ ва ваколати мансабии шумо медаромад? Не, намедам. сабаб чӣ шуд ки бо ҳамин тарз усул мардумро фиреб кардед, маблағҳои пулашро гирифтед? Пул дар кор буд, ҳамон ва фаъолият гуфтам. гуфта метавонед чанд нафарро бо ҳамин тарзи усул шумо фиреб кардед? Зиёди 10 нафар. қитъаҳои замини назди ҳавлигие ки гумонбарон ба ҷабрдидаҳо пешниҳод карданд, заминҳои бекорхобида дар ҳудуди деҳаи Файзобод мебошанд ки дар қабати заминҳои ба аҳолӣ тақсимшуда ҷойгир буда дар ҳақиқат ба касе тааллуқ надоранд. далели мазкур собитгари он аст ки ҳарду гумонбаршаванда эҳтимол дар ин ҷода танҳо нестанд ва шояд зери сояи нафарони манфиатдор ҳаракатҳои ҷиноятиро анҷом додаанд. айни ҳол нисбати гумонбарон бо моддаи 247 қисми 4 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва тафтишоти пешакӣ аз тарафи мақомоти прокуратураи ноҳия барҳамонда шудааст. гумонбаршудаҳо бо маслиҳати пешакӣ сокинони деҳаи Файзободи ноҳияро бовар кунониданд ки дар кӯтоҳтарин моҳлат соҳиби қитъаи замин назди ҳавлигӣ мегардонанд. ҷабридаҳо ки айни ҳол шахсияти 10 нафари онҳоро милитсия муайян намудааст, дар ҳақиқатан он шахсоне мебошанд ки барои гирифтани замин назди ҳавлигӣ эҳтиёҷ доштанд. ба маълумоти шаҳрвандон мерасонем ки тақсимоти замин ё раванди соҳиб шудан ба он на бо роҳи хариду фурӯш, балки бо тартиб додани ҳуҷҷатгузорӣ ба расмият дароварда мешавад ки тавассути идораҳои дахдори давлатӣ сурат мегирад. нафарони ба доми Ҳазратқулов ва Холмуродов афтода метавонанд тавассути телефони боварӣ ки дар экран намудор аст ё ба мақомоти милитсияи маҳаллии зисти худ хабар диҳанд.